дар асоси ҳидоятҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон имрӯз мардуми деҳаи шарифи косатароши шаҳри Панҷакин наврӯзӣ доранд. иди наврӯз барои ҳамаи ҳавзаи наврӯз сокинони ҳавзаи наврӯз муборак бошад ва дар назди мо ошпази деҳаи косатарош Толибҷон ҳузур дорад ки ба деги ош ҳозир дам мепартояд ва ин ош барои мардуми деҳа ки дар инҷо ҳама ҳузур доранд ва гурӯҳ ҳамсинфон нишастанд пешкаш карда мешавад. ҳама ба базмгоҳи наврӯзӣ омада истоданд ва наврӯз ҷашни шарифест ки дар ҳама ҷо онро қайд мекунад. имрӯз дар тамоми 10 деҳаи ҷамоати деҳоти косатарош иди наврӯз бо тантана таҷдид мегардад ва дар қатори дигар деҳаҳо деҳаи косатарош низ ба ҷашни наврӯз омодагӣ дида истоданд ва дар инҷо ҳоҷи Қурбон ҳастанд ва ин кас яке аз шахсиятҳои намоёни деҳаи косатарош ҳастанд ки дар агарчанде ки қариб 70 сол аз 70 гузаштанд ҳоли риш намондаанд ва дигарҳо ҳам дар инҷо ҳузур доранд ва гурӯҳ ҳамсинфо дар чор тарафи ин боғ нишастанд ва дастурхон оростанд ва наврӯзро бо тантана ҷашн мегиранд. наврӯз дар деҳаи косатарош дар як ҳафта гузаронда мешавад, чунки дар 3 мактаб дар рӯзҳои алоҳида, як рӯз занҳо алоҳида наврӯзи худро мегузаронанд. 3 мактаб ва имрӯз ҷавонон ва ҷавонони деҳаи косатарош тасмим гирифтанд ки дар ин рӯзи офтобӣ ҷашни наврӯзро бо тантана қайд намоянд ва шукр аз он кунанд ки дар сояи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мо соҳиби чунин ҷашни зебо гаштаем. дар амну амонӣ зиндагӣ мекунем.